گنج سعادت بسرم تو لب و چشم و کوه و کمرم رشت من گنج سعادت بسرم جان بسرم تو لب و چشم و کوه و کمرم همه سرسبز شده از استقبال همه سرسبز شده از استقبال یاد سبزد همه جا هم سفرم یاد سبزد همه جا هم سفرم رشت من گنج سعادت بسرم بهترین جای جهان در نظرم کان زرم تاج سرم سخن در شکرم شری باقی سخن در شکرم بوی تو دارد و بوی کمرم شری باقی سخن در شکرم شری باقی سخن در شکرم صوت هایت گبرم برگردون من که ارزنده اینو می زفرم من که ارزنده اینو می صوت هایت گبرم برگردون من که ارزنده اینو می زفرم من که ارزنده اینو می زفرم خوابی کلان راحتی جون رودی سبز و بفیض و سمرم رودی سبز و بفیض و سمرم آبی سرخابی کلان راحتی جون رودی سبز و بفیض و سمرم هر کس مرز تو بیند گوید این بهشت است و یا باغ ایران این بهشت است و یا باغ ایران هر کس مرز تو بیند گوید این بهشت است و یا باغ ایران این بهشت است و یا باغ ایران وادی سبز و بفیض و سمرم رشت من گنج سعادت بسرم کان زرم تاج سرم استقلالیت برای مردم تاجیک دستاورد بینظیر و ارزشمند است. محض در زمان صاحب استقلالی مملکت در تمام گوشه و کنار کشور پیشروی‌های نظررس به وقوع پیوستند. بینندگان گرامی به شما سلام میگوییم و عین حال ما قرار داریم در درآمدگاه ناحیه زیبامنظر رشت و برنامه نوبتی رسالت وطنداری را بخشیده به استقبال سزاوار از جشن بزرگ ملی 35 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان از این ناحیه زیبای کشور عزیزمان تاجیکستان منظور شما می نماییم. با برنامه ما بمانید. даврони истиқлолият барои мо имкони воқеӣ фароҳам овард ки роҳи имрӯзу ояндаи миллат ва пешрафти минбаъдаи кишвари азизамонро ба сӯи ҷомеаи демократӣ, ҳуқуқбунёд ва дунявӣ интихоб намоем. истиқлолият барои мо рамзи олии ватану ватандорӣ
бузургтарин неъмати давлатсозию давлатдории мустақил, кору пайкорҳои пайгиронаи созандагӣ, азму талошҳои фидокорона баҳри расидан ба истиқлолияти сиёсӣ, иқтисодӣ ва фарҳангиро омӯзонда, меъёрҳои ҷомеаи шаҳрвандиро таҳким бахшид ва дар як вақт ҳаёти озодонаи ҳар фард ва олитарин дараҷаи бахту саодати воқеии миллатро таъмин намуд. истиқлолият барои мо нишони барҷастаи пойдории давлат, муаррифии симои миллат, рамзи асолату ҳуввият, маҳзари орзуву ормонҳои таърихӣ, шиносномаи байналмилалӣ ва шарафу эътибори ба ҷаҳони мутамаддин пайвастани кишвари соҳибистиқлоламон Тоҷикистон мебошад. маҳз дар даврони истиқлоли давлатӣ мо ба дастовардҳои арзишманду беназири таърихӣ соҳиб гардида, дар тамоми гӯшаву канори кишвар пешравиҳои рӯзафзун ба вуқӯъ омад. дар ин давра дар раштонзамини бостонӣ ки яке аз минтақаҳои диданӣ, хушбоду ҳаво ва дорои таърихи кӯҳани кишвари азизамон Тоҷикистон ба ҳисоб меравад, дигаргуниҳои зиёде ба вуҷуд омад. тибқи сарчашмаҳо, номи рашт аз давраи қадимулайём ҳамчун рошт ва қаротегин маълум буд, ки тавассути он роҳи бузурги абрешим мегузашт. баъдтар ин ноҳия бо номи ғарм ва аз 28 апрели соли 2001 ноҳия номи раштро гирифт. ноҳия дар қалби кӯҳҳои сарбаафлоки ватан маскан гирифтааст. масоҳати умумии ноҳияи рашт 4,6 километри квадратиро ташкил намуда, 97% масоҳати онро кӯҳҳо фаро гирифтанд. ноҳияи рашт аз сатҳи баҳр дар баландии 1300 метр ҷойгир буда, иқлими мӯътадил дорад. дарёи сурхоб ноҳияро аз шарқ ба ғарб бурида, ба он дарёҳои Руноб, Шӯрак, Оби Кабуд, Сорбоғ ва Санги Кар ҳамроҳ мешаванд. шуғли асосии аҳолии ноҳия чорводорӣ, картошкапарварӣ ва боғдорӣ мебошад. ба ҳолати 1 январи соли 2024 шумораи аҳолии ноҳияи рашт 142305 нафарро ташкил медиҳад. ноҳия дорои 2 ҷамоати шаҳрак ва 12 ҷамоати деҳот мебошад. маркази ноҳияи рашт шаҳраки ғарм аст. ҷиҳати иҷрои талаботи қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 1 июли соли 2022 таҳти рақами 305 дар бораи ҷашн гирифтани 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ва нақша чорабиниҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи рашт баҳри сазовор истиқбол гирифтани ҷашни бузурги миллӣ 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба амалигардонии корҳои созандагию бунёдкорӣ дар солҳои 2022-2026 сохта ба истифода додани 275 иншооти ҷашнӣ ба нақша гирифта шуда, дар давоми солҳои 2022-2023 ва се моҳаи аввали соли 2024 129 иншоот мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд. дар дигар иншоотҳо корҳои сохтмонӣ бомаром ҷараён дорад. бо шарофати сиёсати хиратмандонаи асосгузори Сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, ноҳияи рашт низ дар қатори дигар гӯшаву канори ватани азизамон рӯз ба рӯз ободу зебо гардида, сатоне ки ҳолии мардум хубтару беҳтар мегардад ва албатта ҷиҳати
ноил гардидани ҳар як шаҳрванди кишвар, махсусан минтақаҳои дурдасти ҷумҳурии азизамон ба зиндагии шоиста имрӯз аз ҷониби пешвои муаззами миллат, аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон тадбирҳои амалӣ андешида мешаванд. Дар ин замина аз ҷониби мақомоти ҷои ҳукумати давлатии ноҳияи Рашт низ корҳои зиёде ба сомон расонда шуда истоданд ва хурсандиовар аст ки дар давоми соҳиби истиқлолии ватани азизамон ин гӯшаи дурдасти ватан ба як минтақаи зебо, ободу зебо табдил ёфтааст. рӯз ба рӯз бунёд гардидани бинову иншоотҳои соҳаҳои гуногуни хизматрасонӣ ва беҳтар гардидани сатҳи некаҳволии мардум аз ин шаҳодат медиҳад. албатта дар даврони соҳиби истиқлолии кишвар бунёд гардидани иншоотҳои бузург дар ин минтақа, махсусан дар ноҳияи Рашт аз қабили донишкадаи омӯзгории Тоҷикистон дар ноҳияи Рашт, заводи орбарорӣ, шаҳраки Ғарм, бунёд шудани роҳу пулҳое ки имрӯз метавонанд дигар ноҳияҳоро ба ноҳияҳои минтақаи Рашт пайванд созанд. ин як нишонияндаҳое ҳастанд ки аз ҷумлаи нишонияндаҳое мебошанд ки барои беҳтар гардидани сатҳи некаҳволӣ, барои инфраструктураи зарури муҳайё кардан барои ҳамаи соҳаҳо заминаи мусоид фароҳам меоранд ва дар ин замина танҳо дар давоми омодагӣ ба ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи Рашт 370 иншоотҳои соҳаҳои гуногуни хоҷагии халқ сохта мавриди истифода қарор дода шуданд ва ҷиҳати омодагӣ ба ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҷониби мақомоти ҷои ҳукумати давлатии ноҳияи Рашт нақшаи чорабиниҳо таҳия ва бо қарори раиси ноҳия тасдиқ карда шудааст. дар заминаи он ба ҳолати имрӯза бунёди 275 иншоотҳои соҳаҳои гуногун ба нақша гирифта шудааст ва айни замон раванди ба нақшагирии иншоотҳои иловагӣ барои замн намудан ба нақшаи чорабиниҳо идома дорад. аз 275 иншооти ба нақша гирифташуда 36 иншоот ба соҳаи маориф, 13 иншоот ба соҳаи тандурустӣ, 10 иншоот ба соҳаи фарҳанг, 29 иншоот ба соҳаи варзиш ва боқимонда ба самтҳои гуногун рост меояд. дар давоми солҳои 2022-2023 ва се моҳаи аввали соли 2024 аз шумораи иншоотҳои зикркарда аллакай 129 иншоот мавриди истифода қарор дода шуданд. дар 102 иншоот корҳои сохтмонӣ ба марҳум идома доранд ва иншоотҳои дигар низ тибқи нақшаи чорабиниҳо марҳила ба марҳила амалӣ карда мешаванд. хурсандиовар аст ки имрӯз мардуми ноҳия ба сиёсати хиратмандонаи пешвои муаззами миллат, сиёсати ободкоронаи роҳбари давлат бисёр пайгирӣ намуда иқдомҳои созанда пеш оварда истодаанд. аз шумораи 275 иншооте ки мо қайд кардем, зиёда аз 83% иншоотҳо аз ҷониби бевосита аз ҷониби соҳибкорон ва бахши хусусӣ амалӣ шуда истодаанд ва имрӯз мардуми ноҳия, соҳибкорони ноҳия дар баробари соҳаҳои хизматрасонӣ, иқтисодиву хизматрасонӣ ба самти иҷтимоӣ низ таваҷҷӯҳи бештар зоҳир менамоянд. танҳо дар соли 2023 аз ҷониби соҳибкорон бунёд гардидани 10 муассисаҳои таълимии замонавӣ, биноҳои хуштар замонавӣ дуошёна бо тамоми таҷҳизотҳои муосир ва бунёд шудани марказҳои савдову хизматрасонӣ, марказҳои хизматрасонии тиббӣ, вонгоҳҳои тиббӣ, китобхонаҳо, бунёди роҳу пулҳо ва майдончаҳои варзишиву толорҳои варзишӣ аз ҷумлаи иқдомоте мебошанд ки имрӯз соҳибкорони ноҳия идома дода истоданд ва албатта боварии комил дорем ки дар ин замина аз ҷониби мардуми ноҳия ки ин иқдомҳо пайваста амалӣ карда мешаванд, дар оянда низ то ҷашни бузурги 35-солагии истиқлоли давлатӣ боз шумораи иншоотҳо зиёд карда мешаванд. боз мардум бештар ба корҳои ободкуниву кабудизоркунӣ таваҷҷӯҳи бештару беҳтар зоҳир менамоянд.
қайд намуд ки саҳми соҳибкорон ва аҳолии ноҳия низ дар иҷрои корҳои ободонию созандагӣ назаррас буда тибқи нақша 228 иншоотҳои гуногун аз ҷониби бахши хусусӣ сохта мавриди истифода қарор дода мешаванд ки 83% нақшаро ташкил медиҳад. соҳаи илму маориф низоми калидии пешрафту тараққиёти давлату миллат мебошад. ҳамин аст ки ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба ин соҳа таваҷҷӯҳи махсус зоҳир намуда баҳри рушди илму маориф афзалияти аввалиндараҷа дода чораҳо меандешад. маҳз бадин васила сатҳи донишу маърифатнокии аҳолӣ баланд ва мустаҳкам карда мешавад. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон соҳаи маорифро ояндаи обод, шукуфоӣ ва шинохти башарӣ унвон намуда таъкид карданд ки ҳукумати мамлакат ба рушди соҳаи маориф ва таълиму тарбияи насли наврас ҳамеша аҳамияти аввалиндараҷа медиҳад. дар ҳақиқат соҳаи маорифи ҷумҳурии Тоҷикистон дар даврони истиқлоли давлатӣ ба пешравиҳои зиёде ноил гардида ба соҳаи афзалиятноки сиёсати давлатӣ табдил ёфт. ҳоло дар ноҳияи Рашт 113 муассисаи таълимӣ фаъолият дорад ки дар онҳо 31122 нафар хонандагон ба таълиму тарбия фаро гирифта шуданд ва ба онҳо 1661 нафар омӯзгорон дарс мегӯянд. соли 2023 хонандаи синфи 9 муассисаи таълимии рақами 52 Фирӯзаи Тоҷдин дар озмуни ҷумҳуриявии фурӯғи субҳи донои китоба сазовори ҷои сеюм ва тоҳфаи хотирмон ёзон гардид. соли 2022 хонандаи синфи 10 муассисаи таълимии рақами 10 Аминҷони Муродалӣ дар озмуни ҷумҳуриявии олимпиадаи хонандагон сазовори ҷои якум ва медали тилло гардид. имсол 6 нафар хонандагон аз давраҳои ноҳиявӣ ва минтақавӣ дар олимпиадаи хонандагон бо муваффақият гузашта барои иштирок дар даври ҷумҳуриявӣ рохат гирифтанд. рӯзҳои 4 ва 12 марти соли равон дар даври якуми озмуни ҷумҳуриявии фурӯғи субҳи донои китоб аст 2489 нафар хонанда ва 18 нафар омӯзгорон иштирок карда 369 хонанда ва 6 омӯзгорон ғолиб омада барои иштирок дар даври ноҳиявӣ ки моҳи май баргузор мегардад рохат гирифтанд. омодагиҳо ба озмуни ҷумҳуриявии илм фурӯғи маърифат идома доранд. нимаи 2 апрели соли равон дар муассисаҳои таълимии даври якуми озмуни маърифати ҳуқуқӣ оини ватандорӣ ки вазорати маориф ва илм барои хонандагони синфҳои 8-11 эълон кардааст баргузор мегардад. ҳамасола теъдоди муайяни духтарон ва писарон аз рӯи нақшаи тасдиқкунанда аз озмуни довталабон тибқи квотаи президентии ҷумҳурии Тоҷикистон шомили муассисаҳои таҳсилоти олии кишвар гардиданд. мо аҳли маорифчиёни ноҳияи Рашт кӯшиш ба харҷ медиҳем ки бо дастовардҳои назаррас 35-солагии ҷашни истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистонро сазовор пешвоз гирем. агар дар соли 2010 дар назди 25 муассисаи таълимӣ марказҳои инкишофи кӯдак фаъолият мекард, шумораи онҳо дар соли 2024 ба 74 адад расидааст.
ба истиқболи ҷашни бузурги миллӣ 35-солагии истиқлоли давлатӣ дар як қатор иншоотҳои соҳаи маорифи ноҳияи Рашт корҳои созандагию ободонӣ бо маром ҷараён дорад. дар деҳаи поҷаи поён ҷамъияти деҳоти ба номи Боқӣ Раҳимзодаи ноҳияи Рашт сохтмони муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 54 бо маром ҷараён дорад. корҳои сохтмонӣ дар бинои муассиса аз соли 2022 оғоз гардида, тибқи нақшаи муайянгардида бояд давоми соли равон мавриди истифода қарор дода шавад. 350 нафар талаба дар як баст дар ин муассиса таҳсил мекунанд ва ба ғайр аз ин биноҳои иловагии ёрирасоне доранд. толори варзишӣ дар таҳхона, толори маҷлисгоҳ ба шумораи 250 нафар дар бинои ошёнаи дуюм мавҷуд аст, ки ин хонандагони деҳаи моро қонеъ карда метавонад ва ҳамаи аҳли деҳа ва аҳли хонандагон аз ин бино бениҳоят хурсанду миннатдоранд. бояд иброз дошт, ки бинои хуштарҳу замонавии муассиса аз ҷониби соҳибкори ватанӣ зодаи ин диёр бунёд гардида, айни замон 38 нафар сохтмончиён дар он машғули кор мебошанд. иншооти сохташавандаи муассисаи мазкур аз 2 ошёна, таҳхона, 33 синфхонаи таълимӣ, утоқҳои корӣ, маркази гармидиҳӣ, ошхона, китобхона, толори маҷлисгоҳ, майдони варзишӣ назди мактабӣ ва дигар иншооти ёрирасон иборат буда, ҳоло корҳои сохтмонӣ дар дохил ва атрофи бино бо маром ҷараён дорад. дар натиҷаи дастгирӣ ба муносибати истиқлолияти 35-солагии ҷумҳурии Тоҷикистон соҳибкорони деҳа як муассисаи нави замонавӣ иборат аз 2 ошёна ва таҳхона барои ин деҳа сохта ба истифода дода истодаанд. дар муассиса 467 нафар талаба ва 24 нафар омӯзгор кор карда истодааст, ки саҳми омӯзгорон ва хонандагон бисёр хуб ба роҳ монда шуда истодааст. мо аз президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бисёр миннатдоргӣ мекунем, ки барои деҳаи дурдасти ноҳияи Рашт барои мо истиқоматкунандагон роҳбарию дастгирии хуб карда истоданд ва муассисаро ба истифода барои деҳаи мо медиҳанд. бинои муассисаи қаблӣ, ки ҳоло дар он 467 нафар хонандагон ба таълиму тарбия фаро гирифта шудаанд, ҳолати ногувор дошта, норасогии ҷойҳои нишаст ба мушоҳида мерасад. албатта бо мавриди истифода қарор гирифтани бинои хуштарҳу замонавии муассисаи мазкур ин ҳама мушкилиҳо бартараф гардида, тӯҳфаи арзишманде барои хонандагону омӯзгорон дар ҳошияи истиқбол аз ҷашни бузурги миллӣ 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон хоҳад шуд.
дар асоси нақша чорабиниҳо бахшида ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ бо иқдоми соҳибкори маҳаллӣ дар назди муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 7 ба номи ҷумъа Олимов, деҳаи Шулмак, ҷамъияти деҳоти ба номи Боқӣ Раҳимзодаи ноҳияи Рашт, бинои нави дуошиёна иборат аз 9 синфхонаи таълимӣ, 3 утоқи корӣ сохта шуда, айни замон дар арафаи ба истифода додан қарор дорад. ҳамаи ҳамин бунёдкориҳову созандагие ки дар пеши назари мову шумо ҳастанд, ҳама ин ба ташаббус ва иқдомҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат. ба боварӣ тамом метавон гуфт, ки асосгузори давлати навини тоҷикон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон рангу сурат гирифтаасту бунёдкорӣ шуда истодааст. Офарин ба ҳамин пешвои миллати мо, ба ҳамин ташаббусҳояш. манзарае ки ҳозир шумо мебинед, бинои барҳавои баланд хуштар ба ибтикору ба ташаббуси соҳибкор Ходиру Қосим бунёд шудааст. ният дорем мо ки соли таҳсили ояндаро ана дар ҳамин бинои замонавии хуштару зебо гузаронем ва ба тамоми ҳастӣ фарзандони миллатро аз дарсҳои ҳозиразамон, аз нияту мақсад, аз бойгарии халқи тоҷик, аз соҳибтамаддунӣ, аз таърихи гузаштаи халқамон огоҳ гардонем. дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 7 ноҳияи Рашт ҳоло 510 нафар хонандагон таҳсил намуда, ба онҳо 30 нафар омӯзгорон дарс мегӯянд. имрӯз шодиву нишоти хонандагону омӯзгорони муассисаи мазкур ҳадду канор надорад, зеро онҳо ба наздикӣ соҳиби бинои муосири таълимӣ мегарданд. мо хушҳол аз он ҳастем, ки дар назди муассисаи таълимии мо боз як бинои нави замонавӣ сохта шудааст ва кӯшиши зиёд мекунем, ки муассисаро бо баҳои хубу аъло тамом карда боз дар ягон соҳаҳои гуногун фаъолият намоем. ман дар озмуни илм фуруғи маърифат аз фанни биология иштирок намуда, дар даври мактабӣ ва даври ноҳиявӣ иштирок намудаам ва соҳиби ҷойҳои намоён гаштаам. кӯшиш зиёд мекунам, ки боз дар озмунҳои минбаъд иштирок намуда соҳиби ҷойҳои намоён гардам. ба гуфтаи масъулин, ҳоло корҳои ҷобаҷогузорӣ, аёниятҳои таълимӣ ва сабзу хуррамгардонии назди муассиса идома дошта, бино барои истифода пурра омода мегардад. ман дар озмуни фуруғи субҳи доноӣ дар даври якум иштирок намудам ва умедворам, ки дар даврҳои дигар ҷои намоёнро ишғол намоям. мо хушҳолем, ки дар назди муассисаи мо бинои нави замонавӣ мавриди истифода қарор додам. боиси қайд аст, ки танҳо дар ҷамъияти деҳоти Боқӣ Раҳимзода сохтмони 35 иншооти ҷашнӣ ба нақша гирифта шудааст. яке аз чунин иншооти муҳим барои сокинон ин пули мошингузари деҳаи Баҳодуробод мебошад, ки мавриди истифода қарор гирифтааст. миннатдории худро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои муъаззами миллат ҷаноби олӣ мерасонем, ки чунин сарзамину тенҷи орому сулҳу суботро ба мо муҳайё кардааст, ки имрӯз ҷамоати мо бахшида ба ҷашни 35-солагии истиқлоли ҷумҳурии Тоҷикистон иқдом гирифтааст, ки 35 иншоотро ба нақша гирифта шудааст. аз ҳамин 35 иншоот 16 иншоотш ба анҷом расид ва дар 14 иншооти дигар корҳои сохтмонӣ идома доранд. дар назди муассисаи таҳсилоти рақами 7 деҳаи Шулмак, ки аз соҳиби соҳибкори
маҳаллӣ сохта шудааст дар арафаи анҷомёбист. ҳамчунин маркази саломатӣ дар ҳамин деҳа дар арафаи анҷомёбист ва дар деҳаи санги малкӣ бошад толори варзишии замонавӣ ба истифода медиҳем. мо кӯшиш мекунем ки ҷашни 35-солагии истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистонро бо ҳамин дастоварҳои бузург истиқбол гирем. дар деҳаи шӯлаи ҷамоати деҳоти Боқир Раҳимзодаи ноҳияи Рашт соли 2021 бо иштироки пешвои миллат бинои нави муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 35 ба истифода дода шуд, ки ҳоло дар ин муассиса 360 нафар хонандагон таҳсил мекунанд. бино аз 2 ошёна ва симхонаҳои таълимию фанӣ иборат мебошад. албатта сохта шудани муассисаҳои хуштарҳу замонавӣ дар дурдасттарин манотиқи кишвар самараи истиқлоли давлатӣ буда, аз таваҷҷӯҳи махсуси ҳукумати кишвар, махсусан асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон нисбат ба соҳаи илму маориф мебошад. яке аз минтақаҳои зебои ноҳияи Рашт ин ҷамоати деҳоти ҳоид мебошад, ки таърихи махсуси худро дорад. таи солҳои охир дар ҳудуди деҳаҳои он иншооти гуногун аз ҷумла мактабу беморхонаҳо, нерӯгоҳҳои хурди барқии обӣ, роҳу кӯпрукҳо ва дигар иншооти гуногун сохта ба истифода дода шуданд, ки сокинони ин минтақаи кӯҳистон аз он истифода бурда истоданд. дар деҳаи ҳоити ҷамоати деҳоти ҳоити ноҳияи Рашт дар назди муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 22 ба номи Каримҷон Ҳусейнзода бинои нави таълимӣ иборат аз 2 ошёна сохта шуда, айни замон дар арафаи ба истифода додан қарор дорад. мо бисёр шод ҳастем, ки дар ин сулҳу субот, тинҷию амонии ҷумҳурии Тоҷикистон зери сиёсати пешгирифтаи ҷаноби олӣ муҳтарам президенти ҷумҳурии Тоҷикистон кору фаъолият намуда истодаем. аз муҳтарам пешвои муаззами миллат, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ бисёр шод ҳастем, ки дар мо ҷамоати дурдасти ноҳияи Рашт, деҳаи ҳоид чунин бинои боҳашамати таълимӣ сохта ба истифода дода истоданд, ки бар ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлати ҷумҳурии Тоҷикистон рост меояд. мо пештар муассисае доштем, ки камтар корношоям шуда истода буд ва норасоии ҷои нишасти зиёд дошт. чуноне ки шоҳиди ҳол ҳастем, бинои замонавӣ ба тамоми таҷҳизоту ашёҳои хониш ба истифода дода шуда истодааст. вобаста бар ин сиёсати пешгирифтаи ҷаноби олӣ мо ҳамеша кӯшиш мекунем, ки хонандагонро дар рӯҳияи ватандӯстӣ, худшиносӣ, худогоҳии миллӣ тарбия карда, дар ҳудуди ҷумҳурии Тоҷикистон аз муассисаи мо кадрҳои баландихтисос пайдо шаванд.
бинои мазкур дар асоси барномаҳои байнидавлатӣ бо маблағгузории шарикони рушд бунёд гардида аз 18 синфхонаи таълимӣ, утоқҳои корӣ, ошхона, маҷлисгоҳи барҳаво, шабакаи гармидиҳӣ, толори варзишӣ ва биноҳои ёрирасон иборат мебошад. ҳоид таърихи зиёдаи 2200 сола дошта. дар давраи роҳи бузурги Абрешим яке аз шаҳрҳои калон қадқади роҳи Абрешим ҷойгир шуда буд. ҳоид дорои 3 қалъа буд. соли 1949 вақте ки заминларзаи мудҳиш шуд, ҳоид ба харобазор табдил ёфт ва баъд аз заминларзаи мудҳиш баъзе ватандӯстоне буданд ки дубора омада ҳамин ҳоита айнав бунёд карданд ва дар давраи замони шӯравӣ ки мардум мегӯянд давраи беҳтарини одамон дар ҳамун давра буд, дар ҳамун давранда дар тамоми ҳамин ҷамоати ҳоид ва ясманд ки ҳоло ду ҷамоат аст дар ин ҷо, як муассиса дар ҳамин ҷо мавҷуд буд ки тамоми хонандагон дар ҳамин ҷо мехонданд. бо шарофати соҳибистиқлол гардани Тоҷикистон айни ҳол дар ду ҷамоат даҳо мактабҳои нав бунёд шуда бунгоҳҳои тиббӣ фаъолият мекунанд. мо мардуми ҳоид сиёсати оқилонаи роҳбари давлатро сармашқи хори худ карда ҳамаи дар тамоми самтҳо, дар соҳаи кишоварзӣ бошад, дар соҳаи таълим бошад, дар тамоми соҳаҳо саҳми сазовори худро мегузорем. хеле ки роҳбари давлат будага ин истиқлолият ҳадияи бебаҳои таърихӣ буда, пойдору устувор нигоҳ доштани он вазифаи ҳар яки наслҳои имрӯзаву оянда мебошад. ҳоло дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 22 деҳаи ҳоити ноҳияи Рашт 816 нафар хонанда таълим гирифта, ба онҳо 30 нафар омӯзгорон дарс мегӯянд. бинои аввалин дар ин муассиса ҳанӯз соли 1967 бунёд гардидааст ва албатта бо зиёд шудани шумораи аҳолӣ, норасогии ҷойҳои нишаст барои хонандагон, инчунин кӯҳнаву фарсуда гаштани бинои қаблӣ зарурати бунёди чунин бинои муосири таълимӣ ба вуҷуд омад. албатта бо фароҳам гардидани чунин шароити мусоиди таълим барои хонандагону омӯзгорони деҳаи дурдасти ҳоити ноҳияи Рашт сифати таълиму тарбия боз ҳам беҳтар гардида, иштироки хонандагон дар озмуну олимпиадаҳои фанӣ зиёдтар мегардад. дар тайёр намудани мутахассисони соҳаи маориф нақши донишкадаи омӯзгории Тоҷикистон дар ноҳияи Рашт хеле зиёд мебошад. ҳоло дар ин донишкада ки дастоварди бузурги замони соҳибистиқлолӣ
дар минтақаи Рашт ба ҳисоб меравад аз рӯи ихтисосҳои иқтисод ва идора, табиӣ риёзӣ, географияи ҳифзи табиат, забонҳо, таърих ва ҳуқуқ, педагогика ва варзиш донишҷӯён таҳсил намуда мутахассиси соҳаи интихобкардаи худ мешаванд. Инчунин дар донишкада шуъбаи магистратура ва шуъбаи таҳсилоти фосилавӣ амал мекунад. барои аз бар намудани илму дониш барои донишҷӯён муосиртарин шароит вобаста ба тақозои давру замон фароҳам гардидааст. Инчунин донишкада дорои маҷмӯаи варзишии муосири болопӯшида буда барои баргузории мусобиқаҳои гуногуни варзишӣ дар сатҳи минтақа ва ҷумҳурӣ нақши арзанда дорад. донишҷӯён аз шароити фароҳамшуда дар маҷмӯаи мазкур ба таври васеъ истифода бурда ба ин васила тарзи ҳаёти солимро пешаи худ мекунанд. соҳаи тандурустӣ яке аз самтҳои афзалиятноки сиёсати иҷтимоии ҷумҳурии Тоҷикистон ба шумор рафта дар даврони истиқлоли давлатӣ бо маром рушд кард ва то ба имрӯз ба пешравиҳои назаррас ноил гардидааст. роҳбарияти олии давлату ҳукумати мамлакат ҳанӯз аз солҳои нахустини соҳибистиқлолӣ барои рушди соҳаи тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ, танзими фаъолияти соҳа ва таҳкими пойгоҳҳои моддиву техникии ин самти афзалиятнок ҳамаи тадбирҳои заруриро амалӣ намуд ва дар як муддати кӯтоҳ дар ин соҳа пешравиҳои назаррас ба вуқӯъ пайваст. бунёд гардидани беморхонаву марказҳои саломатӣ ва бунгоҳҳои тиббӣ бо шароити муосири муолиҷаву табобат дар дурдасттарин манотиқи кишвар натиҷаи таваҷҷӯҳи махсуси ҳукумати кишвар ба ин соҳаи муҳими иҷтимоӣ мебошад. ҳоло дар ноҳияи Рашт як беморхонаи марказӣ, 4 беморхонаи минтақавӣ, як беморхонаи байниноҳиявии бемориҳои рӯҳӣ ва шуъбаи бемориҳои сил, инчунин марказҳои саломатӣ ва бунгоҳҳои тиббӣ ба аҳолӣ хизмат мерасонанд. соҳаи тандурустӣ дар қатори дигар самтҳои афзалиятноки ҷомеа дар давоми солҳои истиқлолӣ бо зери таваҷҷӯҳи ҳукумати кишвар, хусусан зери таваҷҷӯҳи хосаи асосгуроҳи сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои муъаззами миллат қарор дошта, имрӯза ба яке аз самтҳои пешрафта табдил ёфтааст. дар ноҳияи Рашт низ ба мисли дигар навъҳои кишвар соҳаи тандурустӣ бо суръат рушду нумӯ ёфта бо дастовардҳои назаррас ноил гардида истодааст. дар даврони омодагӣ ба ҷашни 30-солагии истиқлолият дар ноҳия таъмиру аз навсозӣ 24 иншоотҳои замонавӣ мавриди истифода қарор дода шуда, барои дар сатҳи баланд ва сазовор пешвоз гирифтани ҷашни 35-солагии истиқлолият 13 иншоотҳои хуштарҳу замонавӣ ба нақша гирифта шудааст, ки аллакай қисми зиёди онҳо мавриди истифода қарор дода шудаанд. дар ноҳияи Рашт аз 275 иншооти ба нақша гирифта шуда бахшида ба истиқболи сазовор аз ҷашни бузурги миллӣ 35-солагии истиқлоли давлатӣ 13 иншоот ба соҳаи тандурустӣ рост меояд, ки бузургтарини онҳо бунёди бинои нави беморхонаи марказии ноҳия ва таъмири куллии 2 бинои қаблии он мебошад. тибқи нақшаи муайянгардида бинои нави беморхона аз 3 ошиёна иборат буда корҳои сохтмонӣ дар он аз моҳи июли соли 2022
оғоз гардидааст. ҳоло корҳои бунёдкорӣ дар бом, дохил ва атрофи иншоот идома дошта, 127 нафар сохтмончиёну муҳандисон ба кор ҷалб шуданд. хизматрасонии маҷмӯи ба модар ва кӯдаки назди вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ имрӯз дар беморхонаи марказӣ сохтмони сеошиёна бо таххона идома дошта, таъмиру азнавсозии биноҳои беморхона, маркази саломатии ноҳиявӣ ва хобгоҳ барои занони ҳомила рафта истодааст, ки дар соли ҷорӣ аз рӯи нақша ба истифода дода мешавад. корҳои сохтмониро дар иншооти мазкур ҷамъияти саҳомии кушодаи тоҷик гидроэлектромонтаж бар уҳда дошта, бино дар асоси барномаҳои байнидавлатӣ бо маблағгузории Бонки Осиёгии рушд сохта мешавад. фармоишгари иншоот гурӯҳи татбиқи лоиҳаи хизматрасонии модар ва фарзанд дар назди вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ мебошад. тибқи нақша бинои нави беморхонаи марказии ноҳияи Рашт соли равон мавриди истифода қарор дода мешавад ва аз ин рӯ ҳоло масъулин ва сохтмончиён бар он мекӯшанд, ки иншооти мазкурро дар муҳлати муайянгардида бо сатҳу сифати баланд сохта ба анҷом расонанд. албатта бо ба истифода додани иншооти мазкур ва муҷаҳҳаз шудани он бо таҷҳизоту дастгоҳҳои соҳавӣ, сатҳу сифати хизматрасониҳои тиббӣ ба аҳолӣ боз ҳам беҳтару хубтар мегардад. саломатии халқ бойгарии давлат аст ва аз ин лиҳоз таваҷҷӯҳи ҳукумати кишвар ба ин самт хеле зиёд аст ва барои дастрасӣ доштани аҳолӣ ба хизматрасониҳои тиббӣ дар дурдасттарин манотиқи ҷумҳурӣ шароити мусоиди муолиҷаву табобат фароҳам оварда мешавад. дар деҳоти дурдасти ҳоити ноҳияи Рашт соли 2023 дар назди беморхонаи минтақавии ҳоит, таваллудхона ва бунгоҳи тиббии деҳоти ҳоит ба истифода дода шуд. сипосгузор аз муҳтарам ҷаноби олӣ ҳукумату давлат шарикони рушд ҳастем, ки барои ҷамоати дурдасттарин чунин таваллудхонаи замонавӣ сохта ба истифода доданд. имрӯз мо метавонем ба ҷамоати деҳоти ҳоит хизмати худро расонем. дар таваллудхонаи мо ҳуҷраҳои замонавӣ ба истифода дода шудааст ва ин кори мо табибонро боз ҳам осону хубтар менамояд. мо шукргузорем аз давлату ҳукумат, ки ба мо чунин таваллудхонаи замонавӣ ба кор истифода дода шуд. иншооти мазкур аз як ошёна ва 10 утоқи корӣ аз ҷумла ҳуҷраи дандонпизишк, ултрасадо, ҳуҷраи таваллуд, ҳуҷраҳои ёрирасон иборат буда, дорои муосиртарин таҷҳизот барои муолиҷаву табобати беморон мебошад. инчунин таваллудхона ва бунгоҳи тиббии деҳоти ҳоит дорои як автомобили ёрии таъҷилӣ аст. иншооти мазкур дар асоси барномаҳои байнидавлатӣ бо маблағгузории шарикони рушд бунёд гардидааст. бояд қайд намуд, ки ҷамоати деҳоти ҳоит аз маркази ноҳияи Рашт
дар масофаи 70 километр дуртар ҷойгир буда ба истифода додани чунин иншооти замонавӣ дар самти хизматрасониҳои тиббӣ кори сокинонро бо маротиб осон гардонид. беморхонаи минтақавии ҳоити ноҳияи Рашт ҳоло ба аҳолии наздик ба 15 000 нафараи ду ҷамоат, ҷамоати деҳоти ҳоит ва ҷамоати деҳоти Ясман хизматрасонии тиббӣ мекунад. воқеан сохта шудани чунин иншооти муосири соҳаи тандурустӣ бо муҷаҳҳазгардонии таҷҳизотҳои соҳавӣ дар дурдасттарин манотиқи кишвар самараи истиқлоли давлатӣ буда аз таваҷҷӯҳи махсуси ҳукумати мамлакат дар ин самт мебошад. дастоварди дигари ноҳияи Рашт дар соҳаи тандурустӣ ин соҳиби бинои хуштарҳу замонавӣ ва муҷаҳҳаз бо таҷҳизоту дастгоҳҳои муосири тиббӣ гардидани беморхонаи минтақавии деҳаи Нимич, ҷамоати деҳоти Ҷаъфар мебошад. бинои беморхонаи мазкур соли 2022 ба истифода дода шуда аз ду ошиёна иборат мебошад ва дар он се шуъба: шуъбаи бемориҳои даруна, шуъбаи бемориҳои кӯдакона ва шуъбаи таваллуд фаъолият мекунад. дар замони истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистон ба мо чунин бинои ҳозиразамона муяссар гардид, ки соли 2022 ба истифода дода шуд. бинои мазкур зиёда аз 10 000 аҳолӣ хизматрасонӣ мекунад. инчунин ноҳияҳои деҳое ки аз ноҳияи Тоҷикобод ба мо ҳамсарҳад ҳастанд ва ҷамоати деҳоти ҳоит ки ба мо ҳамсарҳад ҳастанд, қисми онҳоро ба мо хизмат муроҷиат мекунанд. мо табибони ин дармонгоҳ кӯшиш мекунем, ки бо чунин шароити хубу замонавӣ ба аҳолии худ хизматрасонии хубу самаранок расонем. бояд иброз дошт, ки айни замон дар беморхонаи минтақавии деҳаи Нимич 17 нафар кормандони соҳа, аз ҷумла 2 нафар табиб ва 8 нафар кормандони миёнаи тиб ба сокинон хизматрасонӣ менамоянд. дар беморхона барои муолиҷаву табобати беморон таҷҳизотҳои ҳозиразамони тиббӣ, аз ҷумла рентгени рақамӣ, ултрасадо, дастгоҳҳои сабти барқии дил ва ғайра мавҷуд буда, инчунин таҳлилгоҳ ва ҳуҷраи махсуси гиёҳдармонӣ фаъолият мекунад. боиси қайд аст, ки беморхонаи минтақавии деҳаи Нимичи ноҳияи Рашт ба аҳолии ҷамоати деҳоти Ҷаъфар ва қисме аз деҳаҳои ноҳияи Тоҷикобод хизмати тиббӣ мерасонад.